иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи раис шаҳри душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ пойтахти мамлакат дар ҳама соҳаҳо ба пешравию комёбиҳои қобили мулоҳиза ноил гардидааст. Ин раванд идома дошта, марҳала ба марҳала рушди ҳамаи бахшҳо таъмин мегардад. Соҳаи нақлиёт яке аз бахшҳои муҳими самти хоҷагидории шаҳр ба ҳисоб меравад. бо мақсади баланд бардоштани хизматрасонии мусофирбарӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт бо ташаббуси бевоситаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар шабакаи хатсарҳои автобусии пойтахт автобусҳои наву замонавӣ таъмин шудааст. илова бар ин, дар идомаи тадбирҳои андешидашуда оғоз аз 2 октябр дар хатсари рақами 8 ки дар он шумораи бештари мусофирон ба хизматрасонӣ ниёз доранд, автобуси дуошона ба фаъолият оғоз намуд. ин тадбири неку саривақтӣ дар асоси омӯзиши хизматрасонии вазъи нақлиёти пойтахт ва талаботи аҳолӣ ба нақлиёти ҷамъиятӣ роҳандозӣ гардид. хатсайри мазкур аз дарвозаи ғарбии шаҳри душанбе шурӯъ гардида тавассути кӯчаву хиёбонҳои Нусратулло Махсум, Исмоили Сомонӣ, Рудакӣ, Садриддин Айнӣ, Аҳмади Дониш ва Мастонгулов то фурудгоҳи кӯҳна идома меёбад. тибқи мушоҳидаҳо ҳангоми фаъолият намудани автобуси мазкур маълум мегардад ки мардум аз ба фаъолият оғоз намудани чунин воситаи нақлиёт дар хатсариҳо бениҳоят хурсанд ва шод ҳастанд ва изҳори хурсандӣ мекунанд ки дар шаҳри душанбе чунин имконот фароҳам омадаву мардум аз хизматрасонии сатҳи баланди нақлиётӣ истифода мебаранд. автобуси дуошонаи тамғаи Акия истеҳсоли корхонаи ватанӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авеста Автомотив Индастри буда он стандарти евро 6 мебошад. дар ошонаи якум 23 ҷои нишаст ва дар ошонаи дуюм бошад 49 ҷой мавҷуд аст. дар маҷмӯъ ин воситаи нақлиёти мусофирбарии муосир дорои 72 ҷои нишаст мебошад ки як курсии он барои маъибон пешбинӣ шудааст. сокинону меҳмонони шаҳри душанбе зимни суҳбат бо мо иқдоми роҳандозишударо амри саривақтӣ донистанд, зеро ба андешаи онҳо акнун метавонанд саривақту бемушкилӣ ба макони зарурӣ рафтор намоянд, зеро дар гузашта дар соатҳои алоҳида норасоии нақлиёт дар ин хатсар мушоҳида мешуд. Мы очень рады, что у нас в Душанбе появились такие прекрасные, красивые автобусы, двухъярусные. Просьба ко всем жителям, чтобы относились бережно, потому что это очень дорого, мы все понимаем. وروди автобусҳои наву замонавӣ, ҷорӣ намудани пардохти электронии ҳаққи роҳгиро дар воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авеста Автомотив Индастри аз ҷумлаи дастоварду навгониҳои соҳаи нақлиёт аст ки давоми солҳои охир дар шаҳри душанбе роҳандозӣ гардидааст. зимнан дар идомаи татбиқи лоиҳаи ситикорт пардохти роҳгиро дар ин автобус низ ғайринақдӣ тавассути кортҳои пардохтӣ ба роҳ монда шудааст. дар шаҳри душанбе рӯз то рӯз намовариҳо зиёд шуда истодааст. ана дар шаҳри душанбе автобусҳои дуошона низ ба фаъолият шурӯъ карданд. пеш аз ҳама мо сари вақт ба дарсҳои мо мерасем, аз дарс дер намемонем. сипосгузории худро ба раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ мерасонем ки чунин шароитро бар мо чӣ муҳайё намудаанд. ҷои таъкид аст ки таъмини аҳолии шаҳр бо нақлиёти ҷамъиятӣ дар шароити имрӯза яке аз масъалаҳои муҳим дониста мешавад, зеро рӯз то рӯз бо иноботи зиёд гардидани аҳолии шаҳри душанбе талабот ба нақлиёти ҷамъиятӣ афзун мегардад. аз ин рӯ дар дораи фаъолияти ҳамарӯзаи худ сохторҳои нақлиётии шаҳри душанбе дар заминаи дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади ба танзим даровардани вазъи нақлиёти ҷамъиятӣ дар пойтахт, пешгирии тамбашавии воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои шаҳр ва таъмини хизматрасонии баланди нақлиёти ҷамъиятӣ тадбирҳои заруриро дар амал пиёда менамоянд ки сафарбар намудани автобуси дуошона аз ҷумлаи иқдомҳои амалишуда дониста мешавад. дуошона дар шаҳри душанбе фаъолият кард ва ин барои мо хеле писанд аст, зеро мо саривақт ба ҷои лозима мерасем. мо миннатдории худро ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ баён мекунем ки барои мо чунин шароитро фароҳам оварданд. ҳамин тавр дар ҳудуди пойтахт дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва тадбиру ташаббусҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мушкилоту норасоӣ дар самти хизматрасонии нақлиёти мусофирбарӣ бартараф гардида кору фаъолият дар доираи талаботу меъёрҳои қабулгардидаи соҳа амалӣ мешавад.